ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз. Мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. Кор дар компанияи Фаберлик, ман фикр мекунам ки ҳамин кор аз ҳама кори беҳтарин аст барои занҳои хонашин, барои онҳое ки ба кор баромада наметавонанд аз сабаби оне ки фарзандони хурдсол доранд. Мисли ман дар хона нишастам, дар назди фарзандонам 2 фарзанди хурдсол дорам. Кор карда дар ҳамин компания аллакай маошҳои хуб гирифта истодам. Маошҳои мо ҳар 21 рӯз мегузарад. Барои ҳамин духтарҳо агар ки касе хоҳад ки дар хона нишаста аз назди фарзандон дур нашуда пулкор кунад, ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед. WhatsApp, имо, Viber фарқ надорад. омӯзиш бепул аст аз тарафи мо. Аз шумо фақат хоҳиши пулкор кардан ва телефони мобилӣ дар даст. دستم خواب نمیاد. بعد از 20 minut آش ما خدا خواهد تیار می شود. یکم نمیدونم این آش خیلی آمادگه لیکن انشاءالله وقتی بد نیست. دوستان عزیز آش ما تیار شد. ساعت 2 شدگی مردم حبتش تمام شدگی بعد آش ما تیار شدگی. نزدیکتر بیار آش ما. دوستان عزیز آش ما تیار شد. ساعت 2 شدگی مردم حبتش تمام شدگی بعد آش ما تیار شدگی. نزدیکتر بیار آش مردم تمام کنم.
نزدیک بیا که عاشق بشیم.